ба гармии ҳарорати ҳавои моҳи июн нигоҳ накарда дар тоза кардани забурҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи миралӣ маҳмадалии фи ноҳияи восеъ кор ягон лаҳза қат намегардад. ин забур дар шафати деҳаи ба номи зафаробод дарозиаш 1300 метр мебошад. дар баъзе аз қисматҳо забур ба замин баробар гаштааст. дар натиҷа сатҳи обҳои зеризаминӣ дар ин заминҳо баланд гашта деҳқонон аз паст гаштани ҳосилнокии замин шикоят доранд. бо ислоҳоти замин дар самти кишоварзӣ забурҳо ба ҳоли пештара монданд. баъди интизориҳо мувофиқи нақша лоиҳаи тоза кардани забурҳо амалӣ гардид. сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди оянда сохтмон ин забури аз лой ва лоиқа таи 12 сола ҷамъшударо ба тоза карданаш ҳамин сол шурӯъ карданд. мо хатҳои обёрӣ ва закаши забурҳоро дутарафа тоза мекунем. барои бо сифати нағз омаданаш ду тараф тоза мекунем ки барои ки баъзе закаши забурҳои дар ноҳияи мо ҳастанд ки аз соли 92 зиёда аз 20 сола ки тоза карда нашуданд. барои ҳамин моро аз ду тараф тоза мекунем ки кор ба сифатат шавад. ҳолат чун ҳамин хеле буд ки ё кор намекарданд. ина дар ҳамаи ҷоҳо ман агар боз мо ба ин тараф нигоҳ кунем ҳамин сатҳи обҳои зеризаминӣ ки баланд шудааст дар ҷои обҳои зеризаминӣ дар рӯи замин баромаданд. баъди тоза кардани ҳамин закаши забурҳо мисоли чизо гум мешаванд, пас мехӯранд. дар тоза кардани забурҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти ба номи миралӣ маҳмадалӣ фи ноҳияи восеъ муассисаи давлатии идоракунии захираҳои обии водии Фарғона вобаста мебошад. аз шафати деҳаи оғҷар ин забур 1100 метр дарозӣ дорад. бо номи дрен D1.8 номгузорӣ шудааст. баъди солҳои тӯлонӣ тоза кардани ин забур барои сокинони деҳаи оғҷар аҷиб менамояд. солҳои пеш аз ин забур онҳо моҳӣ медоштанд, ҳоло моҳӣ кам шудааст мегӯянд онҳо. ин забур масоҳати зиёда аз 400 гектар заминҳои кишоварзиро аз баланд шудани сатҳи обҳои зеризаминӣ муҳофизат мекунад. хабари тоза кардани забурро деҳқонон шунида бо хурсандӣ ба истифодаи заминҳо шурӯъ намуданд. имсол онҳо дар ин заминҳо пунбадона киш намуданд. нашунамои ниҳолҳои пахта дар ҳоли хуб қарор доранд. мо то ба имрӯз дар ноҳияи восеъ аллакай мувофиқи иҷроиши корҳои сохтмонӣ зиёда аз 105 километр заҳкашу забурҳо ва хатҳои обёриро тоза намудем. дар ин ҷо ширкатҳои муҳандис, ширкати обсохтмони ноҳияи восеъ кор кардам ва ширкатҳои қизилмазори ноҳияи Темурмалик, ширкати оянда сохтмони шаҳри Душанбе кор кардам. дар рафти кор дар вақти иҷроиши барнома мо аллакай 46 та чоҳҳои назоратӣ сохта ба истифода додем. зиёда аз 500 километр ҷӯйборҳоро бо тарзи дастӣ тоза кардем. хатҳои обёрӣ бо тарзи дастӣ тоза кардем. то ба имрӯз боз ба нақша гирифта шудааст 7 та чоҳҳои ирригатсионӣ барои обёрӣ кардани заминҳо ва 125 дона шитлатвор дарвозаҳои обтанзимкунӣ дар 7 ҷамоати ноҳия. ёдовар шуданӣ ҳастем ки дар ноҳияи восеъ аз рӯи лоиҳа тоза кардани 30% забурҳо ба нақша гирифта шуданд. боқимонда забурҳо дар ҳоли ташвишовар қарор доранд. ба монанди ана ин забур болотар аз деҳаи Туғай селбур сой ном дорад. ин забури муҳофизатӣ ҳам ҳаст. имсол сел дохили ҳамин забур гузашта рафт. аз худи шона болой ва лоиқа ин забурро пур кард. ҳолати имрӯзаи ин забур ана ҳамин тавр ташвишовар мемонад. ба ҳамин монанд забурҳо бисёр ҳастанд ки тоза кардани онҳо барои паст кардани сатҳи обҳои зеризаминӣ муҳим аст. гузориши хоҷа Назриев Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотӣ таҳлилии ҷанбасти ҳафта.